Салом алейкум ва ҳама мувофиқатоварӣ. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А3, Б4, С5, Д1. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А5, Б3, С1, Д2. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А1, Б5, С4, Д3. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А4, Б5, С3, Д2. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А4, Б1, С5, Д2. Мувофиқати формулаи модда ва коэффициенти назди онро дар модулаи реаксияӣ муайян кунед. А3, Б4, С2, Д3. Мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. А5, Б1, С4, Д3. Мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. А2, Б4, С3, Д1. Мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. А5, Б2, С4, Д1. Мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунандаро муайян кунед. А2, Б5, С1, Д3. Мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунандаро муайян кунед. А5, Б2, С1, Д4. Мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунандаро муайян кунед. А3, Б4, С5, Д2. Мувофиқати моддаи сода ва усули ҳосил кардани онро муайян кунед. А4, Б2, С3, Д5. Мувофиқати моддаи сода ва усули ҳосил кардани онро муайян кунед. А3, Б1, С4, Д5. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсули реаксияро муайян кунед. А3, Б1, С2, Д5. Мувофиқати моддаҳои ба реаксия дохилшаванда ва маҳсули реаксияи онҳоро муайян кунед. А1, Б4, С2, Д3. Мувофиқати моддаҳои ба реаксия дохилшаванда ва маҳсули реаксияро муайян намоед. А5, Б1, С3, Д2. Мувофиқати моддаи аввала ва маҳсули реаксияро муайян намоед. А4, Б5, С2, Д3. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсули реаксияро муайян намоед. А2, Б3, С5, Д4. Мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунандаро ва маҳсули реаксияи онҳоро муайян намоед. А4, Б3, С5, Д1. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсули реаксияро муайян кунед. А4, Б5, С3, Д2. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсулоти реаксияро муайян кунед. А1, Б4, С2, Д3. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсулоти реаксияро муайян кунед. А4, Б1, С5, Д2. Мувофиқати моддаҳои аввала ва маҳсулоти реаксияро муайян кунед. А4, Б2, С3, Д1. Мувофиқати формулаи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян намоед. А3, Б1, С2, Д4. Мувофиқати формулаи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян намоед. А3, Б5, С4, Д2. мувофиқати формулаи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян намоед.
A3 B5 S2 D1 мувофиқати формулаи моддаи органикӣ ва синфро муайян намоед. A5 B4 S2 D1 мувофиқати номи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян кунед. A5 B3 S4 D2 мувофиқати номи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян кунед. A3 B2 S5 D1 мувофиқати номи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян кунед. A2 B4 S1 D3 мувофиқати формулаи моддаи органикӣ ва синфро муайян намоед. A5 B4 S2 D1 мувофиқати номи модда ва формулаи умумии онро муайян кунед. A2 B5 S4 D3 мувофиқати формулаи модда ва синфи пайвастҳои органикиро муайян намоед. A5 B4 S1 D2 мувофиқати номи модда ва адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи он муайян намоед. A2 B4 S3 D5 мувофиқати номи модда ва адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи он муайян намоед. A1 B3 S2 D4 мувофиқати номи модда ва адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи он муайян намоед. A5 B1 S4 D3 мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. A1 B2 S3 D4 мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. A3 B2 S4 D1 мувофиқати моддаҳо ва аломати реаксияи байни онҳо гузарандаро муайян намоед. A4 B1 S3 D5 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A3 B1 S4 D2 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A4 B3 S1 D2 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A2 B1 S4 D5 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A5 B4 S2 D1 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A1 B3 S5 D2 мувофиқати нақшаи табдилот ва реагенти дар реаксия истифодашавандаро муайян кунед. A4 B1 S3 D5 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A2 B3 S5 D4 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A1 B2 S4 D5 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A5 B3 S4 D2 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A1 B3 S2 D4 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A2 B1 S4 D5 мувофиқати модда ва реагентҳоеро ки модда ба ҳар яки онҳо таъсир мекунад муайян кунед. A5 B1 S2 D4
мувофиқати реаксия ва моддаи органикии маҳсули реаксияро муайян кунед. А5 Б3 С4 Д2. мувофиқати нақшаи реаксия ва моддаи органикии маҳсули реаксияро муайян кунед. А4 Б2 С3 Д5. мувофиқати реаксия ва моддаи органикии маҳсули реаксияро муайян кунед. А5 Б4 С3 Д1. мувофиқати моддаи органикӣ ва маҳсули органикии реаксияи онро бо об муайян кунед. А5 Б2 С3 Д4. мувофиқати моддаҳои таъсиркунанда ва маҳсули органикии реаксияро муайян кунед. А4 Б1 С5 Д3. мувофиқати моддаҳои таъсиркунанда ва маҳсули органикии реаксияро муайян кунед. А2 Б4 С1 Д5. мувофиқати моддаҳои таъсиркунанда ва маҳсули органикии реаксияро муайян кунед. А3 Б5 С4 Д2. мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунанда ва маҳсули ин реаксияро муайян намоед. А5 Б3 С4 Д1. мувофиқати моддаҳои ба ҳам таъсиркунанда ва маҳсули карбондори ҳосилшавандаро муайян намоед. А4 Б3 С1 Д2. мувофиқати карбогидроген ва маҳсули реаксияи онро бо гидрогромид 1 мол муайян кунед. А4 Б1 С5 Д2. мувофиқати карбогидроген ва маҳсули реаксияи онро бо бром 1 мол муайян кунед. А2 Б3 С4 Д5. мувофиқати карбогидроген ва маҳсули реаксияи онро бо хлор 1 мол муайян кунед. А1 Б5 С4 Д2. саволу масъалаҳои кушода. 120 грамм гидроксиди натрий чанд молро ташкил медиҳад? с. 112 грамм оксиди калсий чанд молро ташкил медиҳад? д. 174 грамм гидроксиди магний чанд молро ташкил медиҳад? с. 290 грамм гидроксиди магний чанд мол аст? 5. 340 грамм нитрати натрий чанд мол аст? 4. 666 грамм хлориди калсий чанд мол аст? 6. 0,25 мол хлориди барий чанд грамм аст? 52. 0,25 мол нитрати калсий чанд грамм аст? 41. 0,5 мол сулфиди алюминий чанд грамм аст? 75. 2,5 мол сулфати оҳан чанд грамм аст? 1000. 2,5 мол сулфити калсий чанд грамм аст? 300. 2,5 мол сулфати мис чанд грамм аст? 400. 33,6 литр оксиген чанд грамм аст? 48. 56 литр гидроген сулфид чанд грамм аст? 85. 67,2 литр аммиак чанд грамм аст? 51. 11,2 литр оксиди сулфур 4 чанд грамм аст? 32. 11,2 литр оксиди карбон 4 чанд грамм аст? 22. 44,8 литр оксиди карбон 2 чанд грамм аст? 56. 33,6 литр оксиди нитроген чанд грамм аст? 45. 3,01 ضرب 10 дараҷаи 23 молекулаи оксиди сулфур чанд грамм аст? 32. 140 грамм оксиди карбон 2 чанд литрро ишғол мекунад? 112. 140 грамм оксиди карбон массаи молярии газеро ки зичияш нисбат ба оксиген баробари 2 аст ҳисоб кунед. 64. массаи молярии газеро ки зичияш нисбат ба гели ба 7 баробар аст ҳисоб кунед.
28. Массаи малярии газеро ки зичи аст нисбат ба гидроген ба 22 баробар аст ҳисоб кунед. бо 71 грамм хлор чанд грамм калий ба реаксия дохил мешавад? 44. бо 14 грамм нитроген чанд грамм литий ба реаксия дохил мешавад? 78. бо 33,6 литр оксиген чанд грамм алюминий ба реаксия дохил мешавад? 21. бо 16 грамм сулфур чанд грамм алюминий ба реаксия дохил мешавад? 54. бо 0,1 мол натрий чанд грамм бром ба реаксия дохил мешавад? 9. бо 5,6 литр оксиген чанд грамм магний ба реаксия дохил мешавад? 8. аз 0,25 мол ёд чанд грамм гидроген ёдид ҳосил мешавад? 12. ҳангоми сӯхтани 9 грамм алюминий чанд грамм оксиди алюминий ҳосил мешавад? 64. ҳангоми сӯхтани 33,6 литр гидроген чанд грамм об ҳосил мешавад? 17. барои сӯхтани 50 литр фосфин чанд литр оксиген лозим аст? 27. барои сӯхтани 30 литр оксиди карбон чанд литр оксиген лозим аст? 100. барои пурра сӯхтани 20 литр гидрогенсулфид чанд литр оксиген лозим аст? 15. бо 140 грамм нитроген чанд литр гидроген таъсир мекунад? бо 140 грамм нитроген чанд литр гидроген таъсир мекунад? 30. барои сӯзондани 360 грамм магний чанд литр оксиген лозим аст? 36. бо 108 грамм алюминий чанд мол хлор таъсир мекунад? 168. баъди реаксияи 20 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиген 8 литр оксиген боқӣ монд. ҳиссаи ҳаҷми оксиди карбонро дар омехтаи аввала фоиз муайян кунед. 6. баъди реаксияи 20 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиген 7 литр боқӣ монд. ҳиссаи ҳаҷми оксиди карбонро дар омехтаи аввала фоиз муайян кунед. 40. баъди реаксияи 20 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиген 8 литр оксиген боқӣ монд. ҳиссаи ҳаҷми оксигенро бо омехтаи аввала фоиз муайян кунед. 48. ба 4 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиди карбон 4 литр оксиген илова кардан. пас аз сӯздани дар ҳамон шароит ҳаҷми омехтаи газҳо ба 7,2 литр баробар шуд. ҳиссаи ҳаҷми оксиди карбонро дар омехтаи аввалаи оксидҳо бо фоиз муайян кунед. 60. бо 10 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиди карбон 6 литр оксиген илова карданд. пас аз сӯзондан дар ҳамон шароит ҳаҷми омехтаи газҳо ба 14,5 литр баробар шуд. ҳиссаи ҳаҷми оксиди карбонро дар омехтаи аввала фоизҳо муайян кунед. 40. ба 2 литр омехтаи оксиди карбон ва оксиди карбон 4 литр оксиген илова карданд. пас аз сӯздани дар ҳамон шароит ҳаҷми омехтаи газҳо ба 3,6 литр баробар шуд. ҳиссаи ҳаҷми оксиди карбонро 4 дар омехтаи аввалаи оксидҳо бо фоиз муайян кунед. 30. дар натиҷаи реаксияи калсий бо сулфур 36 грамм сулфиди калсий ҳосил шуд. массаи бо грамм калсий бо реаксия дохилшударо ҳисоб кунед. 60. дар натиҷаи реаксияи оксиди карбон 4 бо гидрооксиди натрий 53 грамм карбонати натрий ҳосил шуд. массаи бо грамм гидрооксиди натрий бо реаксия дохилшударо ҳисоб кунед. 20. дар натиҷаи реаксияи магний ба кислотаи сулфид 26 грамм сулфиди магний ҳосил шуд. массаи бо грамм магний ба реаксия дохилшударо ҳисоб кунед. 40. баъди таъсири 12 мол калсий ва 11 мол фосфор чанд грамм моддаи сода боқӣ мемонад? 6. баъди таъсири 8 мол алюминий ва 9 мол сулфур чанд грамм моддаи сода боқӣ мемонад? 93. баъди таъсири 8 мол магний ва 7 мол оксиген чанд грамм моддаи сода боқӣ мемонад? 54. муодилаи термохимиявии сӯзиши алюминий ҳангоми сӯхтани 54 грамм алюминий чанд килоҷоул гармӣ хориҷ мешавад? 96. муодилаи
термохимиявии сӯзиши гидроген. ҳангоми сӯхтани 1 грамм гидроген чанд килоҷоул гармӣ хориҷ мешавад? 1640. муодилаи термохимиявии сӯзиши метан ҳангоми сӯхтани 32 грамм метан чанд килоҷоул гармӣ хориҷ мешавад? 143. дар натиҷаи сӯхтани 56 грамм этен 2822 килоҷоул гармӣ хориҷ мешавад. Эффекти гармии реаксияро бо килоҷоул муайян кунед. 1411. дар натиҷаи сӯхтани 22 грамм пропан 1110 килоҷоул гармӣ хориҷ мешавад. Эффекти гармии реаксияро бо килоҷоул муайян кунед. 1411. дар натиҷаи сӯхтани 64 грамм гидразин гармӣ хориҷ мешавад. Эффекти гармии реаксияро бо килоҷоул муайян кунед. 2220. муодилаи термохимиявии сӯзиши метан чунин аст. барои гирифтани 445 килоҷоул гармӣ чанд грамм метанро сӯзондан зарур аст. 622. муодилаи термохимиявии сӯзиши оксиди карбон-2 чунин аст. барои гирифтани 1132 килоҷоул гармӣ чанд грамм оксиди карбон-2ро сӯзондан зарур аст. 8. муодилаи термохимиявии сӯзиши гидроген чунин аст. барои гирифтани 1144 килоҷоул гармӣ чанд грамм гидрогенро сӯзондан зарур аст. 112. молекулаи оксиди калсий чанд электрон дорад? 8. молекулаи оксиди натрий чанд электрон дорад? 28. молекулаи оксиди нитроген 2 чанд электрон дорад? 30. атоми элементи рақами тартибиаш 14 дар қабати берунааш чанд электрон дорад? 15. аломати атоми элементи рақами тартибиаш 16 дар қабати берунааш чанд электрон дорад? 4. атоми элементи рақами тартибиаш 15 дар қабати берунааш чанд электрон дорад? 6. адади электронҳо дар ионҳои магнит ва X баробаранд. адади электронҳои қабати берунаи элемент X-ро муайян кунед. 5. адади электронҳо дар ионҳои ва X баробаранд. адади электронҳои қабати берунаи элемент X-ро муайян кунед. 5. адади электронҳо дар ионҳои ва баробаранд. адади электронҳои қабати берунаи элементҳои X-ро муайян кунед. 7. адади электронҳо дар ионҳои калий ва X баробаранд. адади электронҳоро дар молекулаи пайвастаи онҳо муайян кунед. 6. адади электронҳо дар ионҳои натрий ва X баробаранд. адади электронҳоро дар молекулаи пайвастаи онҳо муайян кунед. 36. адади электронҳоро дар ионҳои магний ва X баробаранд. адади электронҳоро дар молекулаи пайвасти онҳо муайян кунед. 20. дар атоми элементи аз ҳама электроманфии гурӯҳи 4 системаи даврӣ чанд протон мавҷуд аст? 20. дар атоми элементи аз ҳама электроманфии гурӯҳи 5 системаи даврӣ чанд протон мавҷуд аст? 6. дар атоми элементи аз ҳама электроманфии даврӣ 3-ум системаи даврӣ чанд протон мавҷуд аст? 7. атоми элементи химиявие ки конфигурасияи электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 17. атоми элементи химиявие ки конфигурасияи электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 25. атоми элементи химиявие ки конфигурасияи электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 26. дар иони сулфид чанд электрон мавҷуд аст? 23. дар катиони аммоний чанд протон мавҷуд аст? 18. дар иони сулфат чанд протон мавҷуд аст? 11. дар атоми ғайриметаллӣ аз ҳама фаъоли даври 4-уми системаи даврии протон мавҷуд аст? 48. дар атоми металлӣ аз ҳама фаъоли даври 4-уми системаи даврӣ чанд протон мавҷуд аст? 35. дар атоми металлӣ аз ҳама фаъоли даври 5-уми системаи даврӣ чанд протон мавҷуд аст? 19.
иони содаи X плюс ки конфигурация электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 37. иони содаи ки конфигурация электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 11. иони содаи ки конфигурация электронияш бо анҷом меёбад чанд протон дорад? 20. конфигурация электронии иони элемент чунин аст. Рақами тартибии элементро муайян кунед. 16. конфигурация электронии иони элемент чунин аст. Рақами тартибии элементро муайян кунед. 17. конфигурация электронии иони элемент чунин аст. Рақами тартибии элементро муайян кунед. 13. рақами тартибии элементро ки дар ҳолати асосии атомаш адади d электронҳо ба 11 баробар аст муайян кунед. 8. рақами тартибии элементеро ки дар ҳолати асосии атомаш адади d электронҳо ба 12 баробар аст муайян кунед. 39. рақами тартибии элементеро ки дар ҳолати асосии атомаш адади p электронҳо ба 17 баробар аст муайян кунед. 40. дар иони адади электронҳо ба 68 баробар аст массаи атомии нисбии элементи X-ро муайян кунед. 35. дар иони адади электронҳо ба 60 баробар аст массаи атомии нисбии элементи X-ро муайян кунед. 75. дар иони адади электронҳо ба 58 баробар аст массаи атомии нисбии элементи X-ро муайян кунед. 80. 120 грамм маҳлули 5% чанд грамм моддаи ҳалшуда дорад? 52. барои ҳосил кардани маҳлули 8% намак ба 30 грамм об чанд грамм бромиди калий сахтро илова кардан лозим аст? 6. барои ҳосил кардани маҳлули 20% хлориди калсий ба 140 грамм об чанд грамм намакро илова бояд кард? 20. барои ҳосил кардани маҳлули 10% ишқор ба 180 грамм об чанд грамм гидроксиди калий сахтро илова кардан лозим аст? 35. аз 200 грамм маҳлули 12% нитрати калий 50 грамм обро бухор карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 20. аз 150 грамм маҳлули 8% сулфати калий 30 грамм обро бухор карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 16. аз 300 грамм маҳлули 8% сулфати магний 100 грамм обро бухор карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 10. ба 300 грамм маҳлули 15% нитрати натрий боз 40 грамм ҳамин намакро илова карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 12. ба 150 грамм маҳлули 20% хлориди натрий боз 10 грамм ҳамин намакро илова карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 25. ба 200 грамм маҳлули 16% нитрати натрий боз 10 грамм ҳамин намакро илова карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 25. ба 320 грамм маҳлули 5% гидроксиди натрий 80 мг бо об илова намуданд. ҳиссаи массаи ишқорро бо фоиз дар маҳлули ҳосилшуда ёбед. 20. ҳиссаи массаи бо фоиз сулфати мис дро дар маҳлуле ки дар он ба 0,5 мол намак 40 мол об мувофиқ меояд муайян кунед. 4. барои ҳосил кардани маҳлули 10% аз 200 грамм маҳлули 4% сулфати натрий чанд грамм обро буғронӣ кардан лозим аст? 10. барои ҳосил кардани маҳлули 8,6% аз 80 грамм маҳлули 4% хлориди калий ба он чанд грамм намак илова кардан лозим аст? 120. барои ҳосил кардани маҳлули 4% сулфати магний ба 80 грамм об чанд грамм маҳлули 20% намак илова кардан лозим аст? 4. барои ҳосил шудани маҳлули 18% хлориди натрий ба 40 грамм об чанд грамм маҳлули 26% намак илова кардан лозим аст? 20. барои ҳосил шудани маҳлули 5% хлориди калий ба 80 грамм об чанд грамм маҳлули 15% намак илова кардан лозим аст? 90. 20 грамм маҳлули 36% гидроксиди натрий сероб намуда маҳлули 9% ишқорро ҳосил карданд. массаи маҳлули ҳосилшударо ба грамм ҳисоб кунед. 40.
200 грамм маҳлули 95% кислотаи сулфатро сероб намуда маҳлули 19% кислотаро ҳосил карданд. массаи бо грамм маҳлули ҳосилшударо ҳисоб кунамоед. 800 ба 240 грамм маҳлули 10% кислотаи хлорид 60 мг об илова намуданд. ҳиссаи массаи кислотаро бо фоиз дар маҳлули ҳосилшуда ҳисоб кунед. 1000 ба 250 грамм маҳлули нитрати калий 20% 375 грамм обро илова карданд. ҳиссаи массаи бо фоиз намакро дар маҳлули ҳосилшуда ҳисоб кунед. 8 ба 120 грамм маҳлули 5% кислотаи хлорид 30 грамм об илова намуданд. ҳиссаи массаи кислотаро бо фоиз дар маҳлули ҳосилшуда ҳисоб кунед. 8 ба 160 грамм маҳлули нитрати натрий ҳиссаи массаи 10%, 240 грамм маҳлули 20% ҳамин намакро илова карданд. ҳиссаи намакро дар маҳлули ҳосилшуда бо фоиз ҳисоб кунед. 4 ҳангоми буғронии 500 грамм маҳлули 10% сулфати натрий 200 грамм маҳлул ҳосил шуд. ҳиссаи массаи намакро бо фоиз дар маҳлули ҳосилшуда муайян кунед. 16 100 грамм кристаллоҳидрати дар 300 грамм об ҳал карда шуд. ҳиссаи массаи сулфати мисли беобро бо фоиз дар маҳлули ҳосилшуда ҳисоб кунед. 25 ҳангоми бухор кардани 60 грамм об аз маҳлули 3% хлориди натрий маҳлули 5% ҳосил шуд. массаи маҳлули аввалро муайян намоед. 16 ҳангоми бухор кардани 40 грамм об аз маҳлули 3% хлориди натрий маҳлули 5% ҳосил шуд. массаи маҳлули аввалро муайян намоед. 150 ҳангоми бухор кардани 50 грамм об аз маҳлули 3% хлориди натрий маҳлули 8% ҳосил шуд. массаи маҳлули аввалро муайян намоед. 100 ҳангоми ба ҳамтаъсири 10 грамм калсий бо миқдори барзиёди кислотаи сероби сулфат чанд грамм сулфати калсийро ҳосил кардан мумкин аст? 80 ҳангоми ба ҳамтаъсири 112 грамм оҳан бо миқдори барзиёди кислотаи хлорид чанд грамм хлориди оҳанро ҳосил кардан мумкин аст? 34 ҳангоми ба ҳамтаъсири 28 грамм оҳан бо миқдори барзиёди кислотаи сероби сулфат чанд грамм сулфати оҳанро ҳосил кардан мумкин аст? 254 аз 480 грамм пирит чанд мол кислотаи сулфат ҳосил кардан мумкин аст? 76 аз 224 литр нитроген чанд мол кислотаи нитрат ҳосил кардан мумкин аст? 8 аз 30 килограмм пирит чанд килограмм кислотаи сулфат ҳосил кардан мумкин аст? 20 барои ҳосил кардани 630 грамм кислотаи нитрат чанд литр аммиак лозим аст? 49 барои ҳосил кардани 315 грамм кислотаи нитрат чанд литр аммиак лозим аст? 224 барои ҳосил кардани 15 мол кислотаи нитрат чанд литр аммиак лозим аст? 112 барои ҳосил кардани 49 грамм кислотаи сулфат чанд грамм сулфати оҳан лозим аст? 336 аз 0,5 мол фосфор чанд грамм ҳосил кардан мумкин аст? 3 барои ҳосил кардани 40 грамм кислотаи сулфид чанд грамм сулфур лозим аст? 49 аз 112 грамм оксиди калсий 111 грамм гидроксиди калсий ҳосил карданд. ин нисбат ба баромади назариявӣ чанд фоизро ташкил медиҳад? 16 аз 47 грамм оксиди калий 42 грамм гидроксиди калий ҳосил карданд. ин нисбат ба баромади назариявӣ чанд фоизро ташкил медиҳад? 75 аз 31 грамм оксиди натрий 32 грамм гидроксиди натрий ҳосил карданд. ин нисбат ба баромади назариявӣ чанд фоизро ташкил медиҳад? 75 ҳангоми тафсондани 50 грамм карбонати калсий тоза 8 грамм газ ҳосил шуд. чанд фоизи карбонати калсий таҷзия шуд? 80 ҳангоми тафсондани 42 грамм карбонати магний тоза 11 грамм газ ҳосил шуд. чанд фоизи карбонати магний таҷзия шуд? 40 ҳангоми тафсондани 25 грамм карбонати калсий тоза 8 грамм газ ҳосил шуд. чанд фоизи карбонати калсий таҷзия шуд? 50 дар натиҷаи реаксияи 16 грамм оксиди сулфур 4 бо оксиген барзиёд 16 грамм оксиди сулфур 6 ҳосил карданд. баромади бо фоизи оксиди сулфур 6-ро ҳисоб кунед. 80 дар натиҷаи реаксияи 10 литр нитроген бо гидрогени барзиёд 15 литр аммиак ҳосил карданд. баромади бо фоизи аммиакро ҳисоб кунед.
86. дар натиҷаи реаксияи 20 литр нитроген бо гидроген бар ҷои 20 литр аммиак ҳосил кардан баромад ба фоизи аммиакро ҳисоб кунед. 75. массаи атомии нисбии металли дувалентаиро ки 3 грамми он 2 грамм оксигенро пайваст мекунад муайян кунед. 50. массаи атомии нисбии металли дувалентаиро ки 4 грамм он 1 грамм оксигенро пайваст мекунад муайян кунед. 24. массаи атомии нисбии металли дувалентаиро ки 5 грамми он 2 грамм оксигенро пайваст мекунад муайян кунед. 64. ҳангоми ба маҳлули нитрати нуқта дохил кардани порчаи оҳан массаи порча 20 грамм зиёд шуд. Чанд грамм оҳан ба реаксия дохил шуд? 40. ҳангоми ба маҳлули сулфати никел д дохил кардани порчаи рӯҳ массаи порча 1,2 грамм кам шуд. Чанд грамм рӯҳ ба реаксия дохил шуд? 7. ҳангоми ба маҳлули сулфати мис д дохил кардани порчаи оҳан массаи порча 2 грамм зиёд шуд. Чанд грамм оҳан ба реаксия дохил шуд? 13. 483 грамм кристаллоҳидрати ро дар об ҳал карда ба маҳлул миқдори барҷоди маҳлули нитрати нуқтаро илова намуданд. дар натиҷа таҳшин ҳосил шуд ки массаи он баъд аз хушк кардан 861 граммро ташкил дод. адади молекулаҳои обро дар формулаи кристаллоҳидрат муайян кунед. 14. 666 грамм кристаллоҳидрати дар об ҳал карда ба маҳлул миқдори барҷоди маҳлули хлориди барриро илова намуданд. дар натиҷа таҳшин ҳосил шуд ки массаи он баъд аз хушк кардан 699 граммро ташкил дод. адади молекулаҳои обро дар формулаи кристаллоҳидрат муайян кунед. 6. 456 грамм кристаллоҳидрати ро дар об ҳал карда ба маҳлул миқдори барҷоди маҳлули хлориди барриро илова намуданд. дар натиҷа таҳшин ҳосил шуда ки массаи он баъд аз хушк кардан 466 граммро ташкил дод. адади молекулаҳои обро дар формулаи кристаллоҳидрат муайян кунед. 18. дар 200 грамм маҳлули 10% ҳидроксиди натрий 11 литр оксиди карбон 4ро ҳал намуданд. массаи бо грамм намак ҳосилшударо дар маҳлул муайян кунед. 6. дар 400 грамм маҳлули 10% гидроксиди натрий 11 литр оксиди карбон 4ро ҳал карданд. массаи бо грамм намаки ҳосилшударо дар маҳлул муайян намоед. 42. дар 100 грамм маҳлули 14% гидроксиди калий 5,6 литр оксиди сулфур 4ро ҳал карданд. массаи бо грамм намаки ҳосилшударо дар маҳлул муайян намоед. 53. ҳангоми ҳал кардани 26 грамм омехтаи рӯҳ ва оксиди рӯҳ дар кислотаи хлорид 448 литр гидроген хориҷ шуд. массаи бо грамм намаки дар ин вақт ҳосилшударо муайян кунед. 3. ҳангоми ҳал кардани 25 грамм омехтаи оҳан ва оксиди оҳан д дар кислотаи сероби сулфат 28 литр гидроген хориҷ шуд. массаи бо грамм намаки дар ин вақт ҳосилшударо муайян кунед. 49. ҳангоми ҳал кардани 8 грамм омехтаи магний ва оксиди магний дар кислотаи сулфат 56 литр гидроген хориҷ шуд. массаи бо грамм намаки дар ин вақт ҳосилшударо муайян кунед. 57. 89 грамм омехтаи оксиди металли дувалента ва карбонати ин металл бо 1 мол пурра ба реаксия дохил мегардад ки дар ин вақт 56 литр хориҷ мешавад. дар омехтаи аввала чанд грамм оксиди металл мавҷуд аст? 36. 77 грамм омехтаи металли дувалента ва оксиди он бо 5 мол пурра ба реаксия дохил мегардад ки дар ин вақт 67,2 литр гидроген хориҷ мешавад. дар омехтаи аввала чанд грамм оксиди металл мавҷуд буд? 52. 61 грамм омехтаи оксиди металли дувалента ва карбонати ин металл бо 2 мол хлориди гидроген пурра ба реаксия дохил мегардад ки дар ин вақт хориҷ мешавад. дар омехтаи аввала чанд грамм карбонати металл мавҷуд аст? 50. барои пурра хлоронидани 15 литр метан чанд литр хлор лозим аст? 21. барои дихлоронидани 10 литр метан чанд литр хлор мавҷуд аст? 60. барои пурра хлоронидани 10 литр метан чанд литр хлор лозим аст? 20.
барои пурра хлоронидани 40 грамм метан чанд мол хлор лозим аст? 40. барои дар рӯшноӣ хлоронидани 12 грамм бензол чанд мол хлор лозим аст? 10. барои пурра гидрогенонидани 160 грамм бутадиен 1,3 чанд мол гидроген лозим аст? 12. барои пайвастшавии пурра бо 54 грамм бутадиен 1,3 чанд грамм бром лозим аст? 6. барои пайвастшавии пурра бо 8 грамм пропин чанд грамм бром лозим аст? 32. барои пайвастшавии пурра бо 13 грамм ацетилен чанд грамм хлор лозим аст? 64. бо 3,36 литр пропен чанд грамм бром ба реаксия дохил мешавад? 71. 0,2 мол пропен бо чанд грамм маҳлули обии 3,2% бром ба реаксия дохил мешавад? 24. барои пурра сӯзондани 88 грамм пропан чанд мол оксиген лозим аст? 1000. барои пурра сӯзондани 12 грамм бензол чанд мол оксиген лозим аст? 10. барои пурра гидрогенонидани 20 литр пропин чанд литр гидроген лозим аст? 30. барои пурра гидрогенонидани 20 литр бутадиен 1,3 литр гидроген чанд литр гидроген лозим аст? 40. барои пурра гидрогенонидани 25 литр ацетилен чанд литр гидроген лозим аст? 40. барои сӯхтани 16 грамм метанол чанд грамм оксиген лозим аст? 50. барои сӯхтани 11 грамм этанол чанд грамм оксиген лозим аст? 24. барои сӯхтани 23 грамм этанол чанд грамм оксиген лозим аст? 20. барои ҳосил кардани 23 грамм спирти этил чанд грамм ацеталдегидрогенонидан лозим аст? 48. барои ҳосил кардани 16 грамм спирти метил чанд грамм формалдегидрогенонидан лозим аст? 22. барои ҳосил кардани 64 грамм спирти метил чанд грамм формалдегидрогенонидан лозим аст? 15. барои ҳосил кардани 80 грамм метанол чанд литр формалдеҳидро гидрогенизатсия кардан лозим аст? 60. ҳангоми ба ҳамтаъсири этанол бо изофаи натрии металли 11 литр гидроген хориҷ шуд, чанд мол этанол ба реаксия дохил гардид? 56. ҳангоми гидролизи 96 грамм карбиди алюмин чанд грамм метан ҳосил мешавад? 1. ҳангоми таъсири ишғор ба 41 грамм ацетати натрий чанд грамм метан ҳосил мешавад? 32. ҳангоми гидролизи 32 грамм карбиди калсий чанд грамм ацетилен ҳосил мешавад? 8. ҳангоми сӯхтани 22,4 литр бутан чанд мол об ҳосил мешавад? 13. ҳангоми гидролизи 37 грамм эфири этилформиат чанд грамм кислота ҳосил мешавад? 5. ҳангоми гидролизи 22 грамм эфири пропилформиат чанд грамм спирт ҳосил мешавад? 23. ҳангоми гидролизи 37 грамм эфири метилацетат чанд грамм кислота ҳосил мешавад? 15. агар баромади реаксия 80%-ро ташкил диҳад, барои синтез кардани 92 грамм кислотаи морча чанд литр метан лозим аст? 3. агар баромади реаксия нисбат ба ҳисоби назарии 50%-ро ташкил диҳад, барои ҳосил кардани 1,85 грамм метилацетат чанд грамм кислотаи ацетат лозим аст? 56. дар натиҷаи дегидратсия ва дегидрогенизатсия 184 грамм этанол 33,6 литр бутадиен 1,3 ҳосил карданд. баромади бутадиенро бо фоиз муайян кунед. 3. дар натиҷаи оксидкунии каталитии 11,2 литр бутан 36 грамм кислотаи ацетат ҳосил карданд. баромади кислотаро бо фоиз муайян кунед. 75. дар натиҷаи туршавии спирти 360 грамм глюкоза 3,2 мол этанол ҳосил карданд. баромади этанолро бо фоиз муайян кунед. 60. алдегиди ҳадонок дар таркибаш 22,2% оксиген дорад. массаи молекулави нисбии алдегидро муайян кунед. 80. ҳангоми гармкунӣ дар вақти ба ҳамтаъсирии 2,9 грамм алдегиди
ҳаднок бо миқдори барзиёди гидроксиди мис д 7,2 грамм таҳшини ҳосил буд. Массаи молярии алдегидро муайян намоед. 72. Дар вақти ба он таъсир 6 грамм кислоти якасосаи ҳадноки карбонӣ бо изофаи калсий 11-20 мг гидроген хориҷ шуд. Массаи молекулави нисбии кислотро муайян кунед. 58. ҳангоми ба ҳамтаъсири 22 грамм кислоти якасосаи ҳадноки карбонӣ бо миқдори барзиёди маҳлули гидрокарбонати натри 5,6 литр газ хориҷ шуд. Массаи молекулави нисбии кислотро ҳисоб кунед. 60. барои гидролизи пурраи 176 грамм эфири мураккаби кислоти карбонии якасоса ва спирти якатома 00 мол гидроксиди натрий сарф шуд. Адади атомҳои карбонро дар як молекула эфир муайян кунед. 88. 0,84 алкен бо 3,2 грамм бром ба реаксия дохил мешавад. Массаи нисбии молекулави алкенро ҳисоб кунед. 4. ҳангоми сӯхтани 1,25 мол алкен 45 грамм об ҳосил шуд. ҳаҷми бо литр оксиди карбон 4-ри ҳосилшударо ҳисоб кунед. 42. 6 грамм циклоалкан бо 2,4 литр гидроген бромид пайваст мешавад. Массаи молярии циклоалканро ҳисоб кунед. 56. 120 грамм эфири мураккаби спирти якатома ва кислотаи якасоса бо 36 грамм об ба реаксияи гидролиз дохил шуд. Дар натиҷаи гидролиз чанд грамм кислота ҳосил шуд? 56. дар натиҷаи гидролиз 37 грамм эфири мураккаб 23 грамм этанол ҳосил шуд. Массаи бо грамм кислотаи якасосаи дар ин вақт ҳосилшударо муайян кунед. 92. дар натиҷаи гидролиз 44 грамм эфири мураккаб 16 грамм метанол ҳосил шуд. Массаи бо грамм кислотаи якасосаи дар ин вақт ҳосилшударо муайян кунед. 23. ҳангоми ба ҳамтаъсири 15 грамм кислотаи аминосирко бо спирти якатомаи сер 23,4 грамм эфири мураккаб ҳосил шуд. Массаи молярии спиртро муайян намоед. 37. ҳангоми ба ҳамтаъсири 15 грамм кислотаи аминосирко бо спирти якатомаи сер 17,8 грамм эфири мураккаб ҳосил шуд. Массаи молярии спиртро муайян намоед. 60. ҳангоми ба ҳамтаъсири 15 грамм кислотаи аминосирко бо спирти якатомаи сер 23,6 грамм эфири мураккаб ҳосил шуд. Массаи молярии спиртро муайян намоед. 32. 5,9 грамм амин бо 3,65 грамм гидрогенхлорид ба реаксия дохил мешавад. Массаи молекулави нисбии амини якумро ҳисоб кунед. 46. ҳангоми нитронидани 9,2 грамм гомологи бензол 13,7 грамм мононитро ҳосил шуд. Адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи гомологи бензол муайян кунед. 59. ҳангоми бромонидани 10,6 грамм гомологи бензол бо иштироки оҳан 18,5 грамм монобром ҳосил шуд. Адади атомҳои гидрогенро дар молекулаи гомологи бензол муайян кунед. 8. дар натиҷаи дегидратсияи 16 грамм спирти якатомаи ҳаднок эфири сода ва 4,5 грамм об ҳосил шуд. Адади атомҳои гидрогенро дар як молекула эфири сода муайян кунед. 10. дар натиҷаи дегидратсияи 30 грамм спирти якатомаи ҳаднок эфири сода ва 4,5 грамм об ҳосил шуд. Адади атомҳои гидрогенро дар як молекула эфири сода муайян кунед. 14. дар натиҷаи дегидратсияи 37 грамм спирти якатомаи ҳаднок эфири сода ва 4,5 грамм об ҳосил шуд. Адади атомҳои гидрогенро дар як молекула эфири сода муайян кунед. 14. намунаи субтести химия, яъне ки дар имтиҳон ба шумо ба монанди ин намуна меояд. Обши 18 дона тест меояд. 1 2 мувофиқа 1 2 3 4 5 6 7 7 дона саволи кушода ба шумо меояд, ки ба шумо якта сиёҳномис дода мешаваду якта варақчаи сурх. ё ҳам инҳоро кор мекунем. реаксияҳое ки дар натиҷаи онҳо аз ду ва ё якчанд моддаҳо як моддаи мураккаб ҳосил мешавад чӣ ном дорад?
пайвастшавии зичи оксигена нисбат ба кадом газ д аст? варианти б. шумораи электронҳои кадоми онҳо баробар аст? варианти с. моддаеро муайян кунед ки банди ионӣ дорад. варианти а. аз моддаҳои нитрати натри, хлориди калий, этанол, глюкоза, сулфати натрий ва ацетон чандтоашон ба электролитҳо мансуб мебошанд. варианти б. ба ҳамтаъсири кадом моддаҳо ба модулаи мухтасари ионӣ ифода меёбад? варианти д. саволи ҳафтум. варианти б. саволи ҳаштум. варианти б. саволи наҳум. варианти а. саволи даҳум. варианти с. саволи ёздаҳум. варианти д. саволи дувоздаҳум. варианти с. саволи сенздаҳум. варианти а. тести чордаҳум. варианти с. тести понздаҳум. варианти с. тести шонздаҳум. варианти д. тести ҳабдаҳум. варианти с. тести ҳаждаҳум. варианти д. мувофиқати моддаҳои ба ҳамтаъсиркунандаро муайян кунед. А.Д. Б5. С1. Д3. мувофиқати формулаи моддаи органикӣ ва синфро муайян намоед. А5. Б4. С2. Д1. саволи 21. СЮД. саволи 22. 1411. саволи 23. 6. саволи 24. 4. саволи 25. 80. саволи 26. 23. саволи 27. 1. хайр дӯстон, аз фани химия ҳам ба анҷом расид. ба шумо муваффақиятхоҳонам ки имтиҳонро хуб супоред, ба орзуву мақсадҳои худ бирасед. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад дар плейлист Маркази миллии тестӣ. хайр дӯстон, то боздид.